салом алейкум, хуш омадед ба канали ман дар ютуб. мавзӯи имрӯзаи мо, темаи имрӯзаи мо дар бораи нафароне ки аз дигар давлатҳо шаҳрванди Русия шуданд ва инчунин шаҳрвандони худи Русия ки дар вақти эълон кардани яъне мобилизатсия, қисман частични мобилизатсия аз моҳи сентябри 2022 онҳо яъне ки тарки хоки Русия карданд. Саволҳо зиёд дар бораи ин аст ва ин мавзӯъро ман мушаххас конкретна ба шумо мефаҳмонам. Метавонед ки бо диққат видеоро аз аввал то охир гӯш кунед ва метавонед ки саволҳои худро ки ҷое ки нофаҳмо аст, чӣ гуфтание доред, марҳамат дар поёни видео дар комментария нависед. ман саволҳои шуморо ҳатман мебинам, мехонам. агар такрорӣ набошанд, вақт ёфта ба саволҳои шумо ҳатман ҷавоб медиҳам. хоҳиш мекунам занг назанед. ман зангҳои телефониро умуман вақти яъне ҷавоб додан надорам. фақат дар поёни ҳамин видео дар комментария саволҳои худро, яъне ки чизе мехоҳед фаҳмидан, чизе мехоҳед гуфтан, фаҳмидан, пурсидан, фақат дар поёни комментария нависед. яъне ки ба ҳамагон маълум аст, яъне ки аз моҳи феврали 2022 то инҷониб байни давлатҳои Украина ва Русия чӣ шуда истодааст, ба ҳамаи мо шумо маълум аст. ҳар рӯз ахборҳо нишон медиҳанд, мефаҳмем, медонем, мебинем. ва нафароне савол додед ки шаҳрвандони Ӯзбекистон, Тоҷикистон ва дигар давлатҳое ки дар Федератсияи Русия зиндагонӣ мекардед, яъне таҳсили илм мекардед ва шаҳрванди Русия будед, вақти ҳамон эълон шудани мобилизатсия яъне Русияро тарк кардед. ва шумо гуфтаниам ки ҳар як чиз сабаб дорад. агар ки бесабаби узурнок нафароне ки аз дигар давлатҳо шаҳрванди Русия буданд, ҳамин хоки Русияро тарк карданд барои маҳз ҳамин мобилизатсия, агар исбот шавад, яъне ки пурсупос мекунанд инҷа мақомотҳо, мумкин ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шаванд. аммо нафароне ки бо сабабҳои узурнок, масалан аз дигар давлатҳоянд, дар Федератсияи Русия зиндагонӣ мекунанд, кор мекунанд, шаҳрванди Русия ҳастанд, аммо дар дигар давлатҳо падар доранд, модар доранд, хешу ақрабо доранд. масалан гирем баъзеҳошон оилаҳошон онҷа, ҳам инҷо ҳам онҷо масалан зиндагонӣ мекунанд. баъзеаш ки мисол ягон таҳсил мекунад, ягон бизнес мекунад байни давлатҳо. агар ӯ дар даст яъне факт, далели исботшаванда дошта бошад, бо ҳуҷҷатҳо, бо муҳр, бо печат, вақте ки агар ба Русия омаду аз тарафи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи Русия пурсида шавад, ҳамун далели исботшавандаро нишон медиҳад. марҳамат мегӯяд, ман ба ҳамин сабаб яъне ки аз Русия берун шудам. ва шаҳрвандони Русия ки дар Русия таваллуд шуданд, калон шуданд, ба воя расиданд ва онҳо низ хоки Русияро тарк карданд баъди ҳамон фармони президенти Русия моҳи сентябр 2022. аллакай ҳама инро медонед, дар тамоми давлатҳо, яъне ки дар тамоми меҳмонхонаҳои давлатҳои масалан дигар ҳамин шаҳрвандони Русия рафта онҷо зиндагӣ карданд, истиқомат карданд ва айни ҳол зиёди онҳо ҳатто баргашта наомадааст. ва нисбати инҳо низ агар ягон факту далел исбот нашавад, ягон сабабҳои узурноки худро пешниҳод накунанд, инҳо низ аз тарафи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ пурсида мешаванд ва ин яъне ки қасдан тарк кардан дар вақти вазъияти ногувор дар Федератсияи Русия, ин яъне ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешаванд. барои ҳамин инро бояд бидонед ки вақти шаҳрванди Русия шудед, такрор мекунам, қасам ёд мекунед, присяга қабул мекунед, имзо мегузоред, бояд ки ватани худро ҳифз намоед, бояд ки ватани худро ҳимоя кунед. ин ватани дуюми шумо аст. масалан аз дигар давлат омадед, аз дигар ватан ба Русия омадед, ин ватани дуюми шумо аст. ба монанди шаҳрвандони Русия бояд ки сидқан вафодори ин ватан бошед. барои ҳамин нафароне савол додед, бо диққат гӯш кунед аз аввал то охир ва гуфтание дошта бошед оиди ин масалан тарки Русия дар вақти ҳамин вазъияти ногувор. мана ба саволҳои шумо ҷавоб додам. дар поёни видео нависед. саломат бошед, дар амони худованд бошед.